ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз дар мавзӯи зарари тамошои наворҳои фаҳш мисли порнография ва эротика аз нигоҳи тиб суҳбат мекунем. Бисёриҳо мутаассифона ин корро мекунанд ва онро проблема ҳисоб намекунанд, ё ин ки бисёриҳо шарм медоранд ки иқрор шаванд ки ҳамин камбудӣ дар онҳо ҳаст. тамошои порнография дар бисёри онҳо сабаби он шудааст ки мардонагии онҳо заиф шудааст ва дар баъзеҳо ҳатто қариб ки умуман кор намекунанд. Вале барои мо духтурон албатта ин ҷои шарм нест. Фикр мекунам ки дар ин мавзӯъ шарт ва зарур аст ки мо бояд ҳатман гап занем ва фаҳмонем. ҳатман фикру ақидаҳои худро дар ин мавзӯъ дар зери ҳамин навор дар комментария нависед. Барои ман бениҳоят муҳим аст. хуб дӯстони азиз, пеш аз сар кардани мавзӯъ, барои онҳое ки дар мавзӯи коронавирус навор мехоҳанд, гуфтаниам ки дар канал аллакай 10 навор ҳаст дар ин мавзӯъ. Дар таги навор папкае мешавад ки бо тамоми наворҳо, яъне метавонед дароед, бинед ва маълумот гиред. навор дар бораи коронавирус вақте мекунем ки ягон гапро нагуфта бошем. Ба ҳамаи саволҳои шумо аллакай ҷавоб додагӣ шудагӣ ҳастем. ва инчунин гуфта намояд ки рӯзҳои чоршанбе ва якшанбе дар инстаграми ман соати 21:00 бо вақти Москва мо дар ин мавзӯъ эфир мекунем ва саволу ҷавоб мешавад. инстаграми ман низ дар поёни ҳамин навор ҳаст. Метавонед дароед ва интизори эфир шавед. боз як чизи дигарро бояд гӯям ки пагоҳ насиб бошад, яъне рӯзи шанбе 23 май соати 16:00 бо вақти душанбе дар саҳифаи фейсбукии Пешрафт ва Азия Плюс эфир мешавад дар мавзӯи коронавирус ва бо дигар духтурони тоҷик саволу ҷавоб мешавад. ссилкаи саҳифаи Пешрафтро низ дар поёни ҳамин навор мегузорам. Метавонед дароед ва интизори навор шавед. хуб, сар мекунем мавзӯи имрӯзаро. дар асри 21 вақте ки ҳамаи мо дастрасӣ ба интернет дорем, ҳама имконияти тамошои наворҳои порнографиро акнун дорад. агар пеш як журнали эротикиро одам ба зур дастрас мекард, акнун касе мехоҳад дар интернет тамоми намуди порнография, наворҳои фаҳши алоқаи ҷинсиро ёфта метавонад. ҳастанд шахсоне ки бениҳоят зиёд ин корро мекунанд ва бе тамошои порнография наметавонанд. шояд бисёриҳое ки ҳамин наворро дида истоданд гӯянд ки бале мо мебинем, лекин агар хоҳам тамошо намекунам. бовар кунед, бениҳоят қин аст барои шумо. кани 3 моҳ тамошо накунед. барои онҳое ки бисёр тамошо мекунанд ҳамин порноро, партофтани ин кор бениҳоят мушкил аст ва инро порнозависимост, яъне вобастагӣ аз порно мегӯянд. Порнозависимост ин як намуди вайроншавии шаҳватпарастӣ ё ба русӣ гӯем сексуальное расстройство аст ва шахс дар ин ҳолат зиёд майли тамошои ин хел наворҳоро дорад. барои оне ки шумо фаҳмед ки тамошои порнография ва дигар наворҳои фаҳш чӣ зарар дорад, шумо бояд як чизро донед. вақте ки шумо хӯрок мехӯред ё бо ҳамсари худ мерасед, ба ҳамсари худ яъне алоқаи ҷинсӣ мекунед ё дар гӯем компютерҳо соатҳои зиёд мешинед, бозӣ мекунед, дар мағзи сари шумо нейромедиаторе ё ин ки гӯем як чизе ҳосил мешавад ки онро дофамин мегӯянд. ва вақте дофамин ҳосил мешавад, шумо ҳаловат мебаред. чӣ қадаре ки дофамин зиёд ҳосил шавад, ҳамон қадар шумо ҳаловат зиёд мебаред. хуб, вақте ки шумо зиёд порно тамошо мекунед, дар шумо дофамин ҳамон қадар зиёд ҳосил шудан мегирад ва шумо зиёд ҳаловат бурдан мегиред. вале чӣ қадаре ки бо роҳи сунъӣ, яъне бо роҳи тамошои ҳамин порно муддати дароз дофамин зиёд ҳосил шавад, ҳамон қадар мағзи сари шумо дигар онро эҳсос намекунад, яъне ҳамин дофаминро, ва шумо ҳаловатбариятон суст шудан мегирад. баъди ин шумо ба тамошои дигар намуди порнография ки наворҳои фаҳш бо истифодаи зуроварӣ аст ё ҳайвонҳо аст, ба тамошои инҳо мегузаред, чунки тамошои алоқаи ҷинсии оддӣ ба шумо дигар ҳаловат намедиҳад. шумо наворҳои нав ва дигар намудҳои ҳархеларо дар интернет мековед ва инро мегӯянд порнозависимост ё ин ки вобастагӣ аз порно. хуб, акнун биёед мефаҳмонам ки чӣ зарарҳо дорад ва ба чӣ оварда мерасонад тамошои зиёди наворҳои фаҳш дар интернет. якум, эҳсосоти шумо нисбати ҳамсари худ ё ҷинси муқобил гум мешавад, чунки шумо муддати дароз занҳо ё мардҳоеро дидаед ки шояд аз ҳамсари шумо хушрӯтар бошад. онҳое ки оиладор нестанд ва пас аз оне ки оиладор мешаванд, мебинанд ки он чизе ки онҳо интизор буданд аз оилаи худ гирифта наметавонанд. дар мардон дигар узви мардона кор намекунад, суст мешавад. ҳатто ҳангоми худи алоқаи ҷинсӣ узви мардона метавонад хеле шавад ки суст шавад, эрексия нест шавад дар вақти алоқаи ҷинсӣ. дуюм, дар шумо инчунин дида мешаванд зуд мондашавӣ, бехобӣ, тез ивазшавӣ, ба қавле гӯем настроение, зуд асабонӣ шудан, пастшавии хотира, яъне ки ба русӣ гӯем памят ва диққат, завқи зиёди хӯрдани ширинӣ, стресс, бадбинӣ нисбати дигар одамон ва инчунин гум шудани шавқу рағбат нисбати дигар чизҳое ки шумо аз он пеш ҳаловат мебурдед.
сеюм, шумо нисбати худатон дар масъалаи ҳамхоба шудан нобоварӣ пайдо мекунед ва боз ҳам узви мардона дигар дуруст кор намекунад. Вақте шумо дар наворҳои фаҳш яъне порно мебинед ки дар актёрҳо узви калони мардонагӣ дида мешавад ва онҳо 30-40 дақиқа метавонанд ҳамхоба шаванд ва вақте шумо мебинед ки шумо 5-10 дақиқа ҳамхоба шуда метавонед, шумо фикр мекунед ки бемор ҳастед, чунки 30-40 дақиқа давом накард. лекин шумо донед ки онҳо актёр ҳастанд ва сабаби вақти дароз алоқа кардани онҳо, яъне алоқаи ҷинсӣ кардани онҳо дар он аст ки онҳо ҳамон наворро давоми чанд рӯз сабт мекунанд, наворро қатъ мекунанд ва боз аз пагуаш яъне сабти онро давом медиҳанд. дар умум гӯем, зарари тамошои наворҳои фаҳш ё порнографӣ қариб ки мисли зарари истифодаи маводҳои нашавар аст. барои ҳамин аз ҳамин рӯ сар карда ҳар як нафаре ки ин корро мекунад парт кунед, чунки якчанд таҳқиқотҳо нишон доданд ки вақте ки шумо дигар онро тамошо намекунед, зиндагии шумо тағйир меёбад. яъне шумо аз алоқаи ҷинсӣ бо ҳамсари худ ҳаловат мебаред, мардонагии шумо бақувват мешавад, хоб кардану хӯрокхӯрии шумо нағз мешавад, асабҳоятон ором мешавад, ба ҳар як чизе ки шуморо асабонӣ мекард дигар аҳамият намедиҳед, хотираам барқарор мешавад, дар умум зиндагиятон ранги дигар мегирад. хуб, акнун мефаҳмонам ки чӣ хел кунем ки аз тамошои порнография даст кашем ва табобат ёбем. якум, дар инстаграму фейсбуку дигар ҷойҳо, умуман дар интернет аз тамошои суратҳои духтарон даст кашед. Умуман ҳамин чизҳои хурд сабаб мешавад ки шумо ба тамошои порнография гузаред. дуюм, вақти зиёди худро бо ҳамсари худ гузаронед. сеюм, клипу филмҳое ки дар он фаҳш дида мешаванд тамошо накунед. ҳоло кадом клипи, гӯем ҳатто ҳамин сарояндаҳои тоҷики худамонам бинед, дар он ҳатман фаҳш дида мешавад. хоҳед партофтани тамошои яъне ҳамин порнографияро, тамошо накунед ҳамин чизҳоро. чорум, агар ки шумо ҳамсар надошта бошед, шумо бояд зиёд монда шавед, яъне бояд кор кунед ва машқ кунед ва шумо энергияи худро сарф мекунед ва гӯем ки вақту энергияи тамошои ҳамин гуна наворҳоро пайдо намекунед. хуб дӯстони азиз, ин роҳҳое буданд ки аз нигоҳи тиб ва илм буданд ва аз нигоҳи ислом чӣ хел аст, метавонед дар комментария нависед. онҳое ки яъне ки маълумот доранд дар ҳамин мавзӯъ, метавонед дар комментария нависед, хело хуб мешавад. бениҳоят муҳим аст ки шумо фаҳмед ки агар тамошои порнографияро бас кунед, саломатии шумо барқарор мешавад ва зиндагиятон тағйир меёбад. хулас, порнозависимост ин як бадбахтӣ аст ва аз ман фаҳмондани зарарҳои он, партофтан ва напартофтан албатта ки дар ихтиёри худи шумо аст. хуб дӯстони азиз, шумо бояд донед ки соҳаи порнография яъне порноиндустрия пули бениҳоят калон дорад ва дар ҳар як ҷои интернет вақте шумо ягон чи дар ҳамин мавзӯъ мекобед, ҳатман ба шумо як рекламаи хурде мебарояд ва шумо вақте медароед, дар он ҷо тамоми наворҳо ҳаст. шумо бояд ҳамин чизҳоро аҳамият надиҳед ва надароед. хуб, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. дар охир гуфтаниам ки наворро ба дӯстони худ равон кунед ва худо хоҳад дар ин мавзӯъҳо наворҳо бисёртар мешаванд, чунки ҳар рӯз ба ман зиёд саволҳо меоянд дар ин мавзӯъҳо ва фикр мекунам бояд навор карда ба шумо фаҳмонам. барои оне ки аз наворҳои оянда бохабар бошед, ҳатман дар канал подписатсия кунед ва зангуларо пахш кунед. меҳнатҳое ки ман мекунам ба фоидаи худи шумо аст. канали ман монетизатсия надорад, яъне реклама надорад ки ба ман ягон пул биёрад. инро худи шумо нағз медонед. барои эфир дар мавзӯи коронавирус дар поёни ҳамин навор инстаграми ман мешавад. ҳатман дароед ва интизори эфир шавед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.